ахиран қимати як халта орди 50 килои дар ҳудуди шаҳри Душанбе 40 то 50 сомонӣ афзуда ба марзи 220 сомонӣ расидааст. афзоиши ба якбораи қимати орд мавҷи норозигии сокинонро ба бор овардааст. зеро орд аз маҳсулоти ниёзи ҳаррӯзаи мардум аст ва гароншавии он зарба ба ҷайби хонаводаҳо задааст. пештарак 180-70 сум мегирифтем. Хелашу 220 сомон шудага. гароншавии қимати орди гандумӣ дӯконҳои нонпазиро низ ба мушкил рӯбарӯ кардааст. даромад аз нонфурӯшӣ ба маротиб коҳиш ёфта, нонпазҳо роҳҳои дигари мутобиқ шудан ба қимати нави ордро ҷустуҷӯ доранд. ин клиентҳо меоянд жалб мекунанд чуба нон майда шида. хайр қимат орд чӣ кунем? мақомоти хадамоти зидди инҳисорӣ афзоиши ба якбораи қимати орду гандум дар Тоҷикистонро таъйид карданд ва мегӯянд далели он марбут ба омили воридот аст. тақрибан дар як сол аз 700 то 1 миллион тонна гандуме ки аз ҷумҳурии Қазоқистон ворид мешавад ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон коркард мешавад, ба орд табдил дода мешавад. яъне нархи орд таҳти таъсири нархи гандум дар ҷумҳурии Қазоқистон мебошад. нисбат ба соли гузашта нархи гандум дар ҷумҳурии Қазоқистон беш аз 20% афзоиш ёфт. мақомоти идораи зидди инҳисории давлатӣ ба хотири паст кардани шиддати болоравии қимати орду гандум маҳсулоти захиравии худро бо қиматҳои поинтар аз бозори озод ба фурӯш баровардааст. агентии захираҳои моддии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва корхонаи воҳиди давлатии истеҳсол, харид, захира ва фурӯши маҳсулоти ниёзи аввалияи шаҳри Душанбе инҳо бевосита орду гандум ворид мекунанд, коркард мекунанд ва дар бозор бо нархҳои арзонтар мефурӯшанд. тоҷирон дар баъзе нуқтаҳо орди қаблан воридкардаро бо қиматҳои пасттар ба фурӯш гузоштанд, аммо интизор меравад бо хатм шудани захираҳо қимати орд дар ордфурӯшиҳо боло меравад.